Ассалому алейкум дӯстони азиз, мошин фурӯшӣ сар шид бо. Нигоҳ кунед, ҳамин кадмиет ки аз ман мошин мехаре, ай мошини ман илтимос, сари калимна бовар накунед, забона бовар накунед, биёед бибинед баъд бихаред. Я мошина фурӯхтем, қариб бикшан муе, бояд бовар кардем, акр раҳмат бора ҳурмати иззатун, қариб бикшан му ана тиб мошина дуруғ карди, ташписидаги исуси як қимат бо қарздор мукардан. Ай соҳиби мошин 15000 гитем, бо 15000 га бо хидмат битем. Оли надода мошин, яъне ки надорум ки битимиш дар сараш. Бо наги 15000. Иш сумши метимиш иншалло. Хоб, Nissan Almera 2000 чанд ака? 2004 механик, балонош нав, салони шита тоҷики кардаги, газ, бензин бардори дар Тоҷикистон бурдаги газ задаги ай. Яъне ки таблеткаш мегам, маблеткаш мегам. Ҳама тарафа та молодёжни кардаги. Ба ҳам хотир дӯстони азиз, ба ҳамин рақамҳои экран занг бизанед, кадмияи мошин суворе. Қимат нест, 260 мега бо чақчақ мешава. Но стоимости мумкин хай бо ҳам чақчақ кини арзунтар бите. Ба ҳам хотир мошинак тенҷа бародаро. Мошинаки арзун, не бо наге ки хабар накарди. Бачаҳои дастафкачӣ, бачаҳои чӣ меган суворӣ мекардаги, но завади чӣ мекуна? Ҳай мекуна мерава. Акадун завади диш ки ҳай ки бара, ина ақимнои биё, ҳамин та ҳайш ки бара. Бачаҳо мошинчаи тенҷаи барои мардуми ки дастафка мекуна, ина. Дигар кунед дӯстони азиз, мошинчак хуб 260000 меган. Агар хатиш чақчақ кунед бо арзунш мекуна, бо хабар наге ки хабар накарди дӯстони азиз. Ина мошинчаро дехони сёмкаш кардем, илтимос лайк, комментариё фаромӯш накунед. Кадмияи мошин харе. Бас бача назани бо дам мошини ақимги. Ина бародарои азиз. Мошинчаи ки бра. Ина полностью сёмкаш кардам. Видео дехони. Рои сафед ина. Хуб, худо нигаҳдор. Намедонам дар кадом метро ай. Чақ-чақ қатиш. Занг бизанед бачаҳо, мошинчаи Nissan Almera механик.